Ассалому алейкум бардораи азиз. Бардора омад шинохтем. Хиёл мекунам. Салом алейкум бардора. Салом алейкум. Номи чӣ буд? Номи Мирзо. Бардораи азиз, Мирзо кадомои ки нашинохтем, ин видео шамимон мебор бинем, баъд бураш гап мезанем. Амира, ба чӣ мақсад кардӣ? Ну, просто хостим ки я хайпанут кинам хати. Просто хайпанут хатиам кам ки. Я савол, ҳамун кампир дати чӣ мешавад? Арус май. Аруста чанд сола? Чил. 8 Хонашда зиндагӣ? Хонашда зиндагӣ мекунам, мошини дарози раднои форад на пишти камера да мегирам, мебарамад хонаву дарша бин бо чӣ хелияй. Вай просто ҷой Паспорт накардӣ хачи запис кунӣ? Не, хеман закор нест паспорт. Тоҷикистонда зан надорӣ? Тоҷикистонда зан надорам. Таваллуди худ чанд? 93 таваллуди худам. Хай молодец, ина дидем бардору 93 омада 40 солара гирифта, мошин, хона, дар вазифааш соз хай. Ништияк. Ашотиш мехир мегардам бо морида. Бар кай мери Тоҷикистон меги намеги бирам зан меги? Не, Тоҷикистон шоло худо хоҳад ма машкара меорам, ҳаминҷа зан мегирам. Ира мефрикам. Ира фирна метуни пас места вохи. И мақсад ки кашлокат мешая дига хонашин. Вай худаш розия ки зан бигирам. Зану метавай. Хай бардар ҷо ина ба фикрам ки гапомона гавздем, хиёл мекунем зиман ранҷида намешӣ, аймо хафа нестӣ. 100% барои ин ҳамин район даем любой вақтҳо бухон.